Салом алейкум, бародарони азизи ман. Хуш омадед ба канал. Касоне ки подписатсия кардагӣ нестанд, подписатсия кунед ва дастгирӣ кунед ки канали морам ранги дигар блогеро 20-40 ҳазор шавад. ақаллан як 20 ҳазор шавад, беҳазор мешавад теъдоди подписчикон. ва чӣ саволое ки бошад, оиди бемориҳо, оиди ҷарроҳиҳо дар поёни комментария нависед. ман кӯшиш мекунам номери телефонам дар комментария бимонам. вақте ки шумо мехоҳед дар тамос шидан, иншоалло шумо дар тамос мебуред, ман қатъӣ суҳбат мекунем. оиди анализи спермограмма имрӯз як бародари азизи мо хуш ба ҳоласт, саволи хуб додааст. ин саволо ҳама наметавонад, дуруст гап намедонам аз чӣ сабаб бошад. мехоҳам ки ба саҳми шумо бирасонам. салому алейкум акай доктор, мехоҳам анализи спермограмма биспорам, аммо намедонам. шумо ба мо як маълумот медодед. раҳмати калон ака. ва алейкум ассалом бародари азизи ман, хуш омадӣ. гуфти гапи росо. добро пожаловать на мой канал YouTube. ба саволи худат ҷавоб гардонданӣ ҳастам. бародари азизи ман, умуман ба ҳама бародарони азиз, вақте ки худат анализ спермограмма меспорӣ, анализ спермограммара бояд маводҳои спиртӣ истифода бурдан дар кор нест. як ҳафта истифода вабше бурдан дар кор нест ва 4-5-6 рӯз где-то қатъи оилат ҳамхоба шидан дар кор нест. маводҳои спиртӣ, маводҳои маъдушкунанда ва сауна баня инвай қабул кардан дар кор нест. чунки ҳамин анализ метавонад ки теъдоди показатель нишондоди ҳамун спермограммара кам нишон буда. вақте кам нишон метиҳад, бекор просто пула расход мекунем, всё. баъд мо дар фикр мезанем ки иқа кам будааст, оё фарзанддор мешавам намешавам. бисёр ина бародарон намедонанд, бекор пул тратит мекунанд. ин як сухане аст ки ҳеҷ кас намегӯяд. мисол духтур маъно мегӯяд биё, қабулот мекунам, всё равно виҷдона намебарду, медурои аз сума нимсумуш мебурори метӣ. барое ки пули бекор харҷ накунӣ, аввал ҳамин видеоро бидуро тамошо кун. аввал чӣ кор кардан дар кор, баъд мера анализи спермограмма меспорӣ, всё таки мера ҳамҷа метӣ дар дасти духтур андролог. всё менависа тайёр мегира, метата мебинад миқдори ҳуҷайраҳое ки мехоҳӣ бинӣ, фарзанд мешавад ё намешавад. ин буд як саволи бародари муҳоҷири тоҷики ман. бисёр саволҳо меояд. рост гап ман кӯшиш мекунам ба ҳар як саволи шумо тариқи видеоӣ расонам. бародари азиз, чӣ саволое ки шумо доред, бародари азиз, шумо дар зери комментария нависед. номери ватсапам мемонам, иншоалло дар ватсапам нависед. вақте ки нависед, иншоалло ман ҷавоб мегардонам. бародари азиз, ҳатман. сабаби кушодани ҳамин канал дар он аст ки дастгир кардани бародарони муҳоҷири тоҷик. ман медонам ҳаррӯза бародарони муҳоҷири тоҷики ман бисёр касал ҳастанд. аз касалиҳо бисёршон умра даст метиҳанд. ва аз ин канал мо дар оянда чизҳои нав ба нав интизорем. иншоалло кӯшиш мекунем ки дастгирӣ кунем, дастгирии ки духтурӣ дастгир кунем. иншоалло кӯшиш мекунем ки тариқи вист, тариқи рафтан ба ҷое ки бародарони муҳоҷири тоҷик касал мешаванд, аммо омадан наметавонанд аз сабаби документ надоштанашон. ҳама вақти видеоро худат мебинӣ, бародари азиз, битро подписатсия кун, дастгирӣ куненда теъдоди моро зиёд шаванд. ҳаки мо рости гап ранги дигар бародаро натонистем ягон бародари блогер конкрет ки бирад дастгирӣ кунад канали моро, моро канал мо дастгирӣ шава бихеза.
ҳай иншолло бовар дорем канал майда худш мехеза борам ҳичка муттаҳам намешем. кадаме ки дастгирӣ мекунад иншолло ки барои бародарои муҳоҷири худаш дастгирӣ мекунад. ман не бародарои муҳоҷири худаш дастгирӣ мекунад. бароям хара бародари азиз чӣ саволе ки бошад як бурга мегум навистен дар зери комментария. иншолло саволотро ҷавоб мегардонам тариқи видеоӣ. ва ҳар як операсие ки ман мемонам бародари азиз бадурои тамошо кунед маълумотро бигиред ба худтон. И ибни Сино ай тоҷико бояд ибни Сино бояд бихеза. калазардох чон киян ки мо мерем дар пеши ино гардан хам мешем. Не бародари азиз, мо бояд ибни Синоро баргардонем. даври қадима чӣ хеле ки вай файласуфи ҷаҳон буд бояд мо бошем, бояд мо ҳам давраро бигардонем то ки дигаро тоҷикоро дар тамоми арсаи ҷаҳонӣ бишносанд. хуб саломат бошед бародари азиз. ин як видеое буд хостум ба саҳми ҳамаи шумо расонам. хуб ба ҳаматон ташаккур мегӯям ки шумо ҳамин видеоро тамошо кардед. саломат бошед.